ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. Бародарон, ба канали мо тамна обуна шавед, ба зангола зеркунед то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед ва лайкро пахш кунед. ҳамаи мо медонем ки 14 аср пеш дар нимҷазираи араб дини ислом ба вуҷуд омада буд. аммо пеш аз омадани дини ислом арабҳо киҳо буданд ва ба чӣ имон меоварданд? камтар аз таърихи онҳо пеш аз омадани дини ислом маълумот медиҳем. дар асрҳои 5-6 дар ҷаҳон қудратмандтарин давлатҳо ин форс, империяи Византия, Рум, Сосониён буданд. онҳо арабҳоро ҳамчун давлати бесамара, беҳосил ва камбизоаттарин дар назар мегирифтанд. пеш аз паҳншавии ислом халқҳои араб ва кишварҳои гирду атроф аз идеология ё маданият дур буданд. аз давраҳои қадим арабҳо аз якчанд қабилаҳо иборат буданд. онҳо асосан ба тиҷорат машғул буданд. аксари аҳолияти араб ба чорводорӣ машғул буд. онҳоро бедуинҳо мегуфтанд. онҳо доимо ҷанг мекарданд дар байни қабилаҳои худ. мардум ҳама вақт шаробнӯшӣ мекард. зулм ва зӯроварӣ расм, оин ва меъёрҳои зиндагии бедуинҳо буд. агар духтар ба оилаи онҳо таваллуд мешуд, ин барои вайҳо бадбахтӣ буд. онҳо кода ки навзод духтар бошад, зинда ба хок гур мекарданд. занони онҳо ягон ҳуқуқ надошт. ҳар гуна идҳо барои худоёни худ ташкил мекарданд ва ғайраҳо. хулас давраи нодонӣ ё бефарҳангии онҳо буд. аҳолии ин минтақаи васеъ дини ягона надошт. онҳо ба динҳои христианӣ, яҳудӣ, зардуштӣ ва асосан ба бутпарастӣ имон оварда буданд. онҳо худоёни худро аз гил, санг ё чӯб месохтанд ва ибодат мекарданд. ба онҳо будҳо дар ҳар як қабила ва дар ҳар як хона буд. тавре ки навишта шудааст, дар ҳамон вақтҳо дар атрофи Каъба 360 будҳо буданд. баъд чӣ тавре ки ҳамаи мо медонем, пайғамбари худо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам дини исломро овард ки онҳо имон оварданд ва инсониятро аз торикии ношукрӣ нури донишро ба вуҷуд оварданд, ҷамъияти нек ва некуаҳволӣ сохтанд. бародарон, ин буд маълумоти кӯтоҳи мо дар бораи арабҳо пеш аз омадани дини ислом. агар хоҳед ки дар бораи бедуинҳо ё чӣ тавр паҳн шудани дини ислом дар нимҷазираи араб маълумоти пурратар гирифтан хоҳед, ба комментарии хоҳиши худро баён кунед. мо ҳатман барои шумо пешкаш мекунем. сарбаланду хонобод бошед.